салом дӯстони азиз, ай ҳамин рӯз сар карда ай 3 феврал то 10 феврал дар канали мо конкурсай пишак мо мекрезад дар канали мо конкурсай барои охирон конкурси бепули мо барои видроен иштирок кунед да ҳама одамое ки ма подписатсия кардагим подписатсия кунед агар ки хуштонатсия ки дар комментария ҳар я ссылка отдельно видроен ки метавонед спонсорро ай ссылкаи комментария ёбед подписатсия кунед ё просто видроен ҷое ки ма кадомеда подписатсия кардагим ҳамёда подписатсия кунед оз ма шумода мегӯям ки хеле призоан дар конкурси мо фаъол боше иштирок кунед ҳатман соҳиби ягон тӯҳфа мешавед шартҳо ҳамун шартҳо фақат 24та 280та 390та комментария нанависе ки заблокировать мекунад нависе 1та 2та комментария дар ҳамин видео лайк кунед видеои спонсорро тамошо кунед ва номи канали мо салом расонед то ба ё фаҳмам ки ай канали мо шумо рафтагии канали ва ё меҳмонӣ хулоса дар давоми видео ма дар бораи призо гап мезанам ва асосуш ҳамин як ҳафта поддержка кунед спонсор подписчикои натуфои мо якум ҷо чанд кашак дуюм ҷо барои шумо мо тайёр кардагим духовкаи оддул чӣ қадр ки дар инҷа мебинед сеюм ҷо миксери калон миксери планетарный чӣ қадр ки мегӯянд анамо хеле ва чорум ҷо як намуд набори посуда барои кухнӣ набинед ман худам шахсан рафтам ира канали тридочин ки ма дидам маъқулам шуд ҷое ки мо миксер мегирифтем рафтам амира видео кардам анами набор мондагиай нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯа ира ман худам лично ҳамин рӯз рафтам видео кардам барои шумо баъд бо ду ҷои дигада мо мондагием наборои барои намакгирак шакаргирак ана ино ҳарду намудаш ина ин якташ ина дуташ ва бо дар ин бозӣ мондагием чойникое ки пеш пай сол фақат хеле чойник мемондаем шумо имсол чипа намемонед гуфта ина чойник ва боз як донаи дига миксери ҳамин бош хулоса фаъол бошед соҳиби яке ҳамин тӯҳфаҳо мешавед шумо дӯстони азиз бозӣ аз 3 то 10 феврал давом мекунад 10 феврал соати 10 шаб дар прямой эфир ҷамъбаст мекунем кадоме ки пеш буридагӣ буд салони ман инҷа биёед тӯҳфаотона гирен ва кадоме ки бо хоҳиши буридан доред фаъол бошед ҳамада подписатсия кунед обязательно ҳамин видеода лайк монданам фаромӯш накунед озима шумо да спонсорора сураттоша роӣ мекунам каналошона ссилка да ҳама спонсорро местанд по порядку будрои айдруи ссилка подписатсия кунед агар хоҳед ва роҳи осонаш дрои кадомида ма подписатсия кардагим шумоам ҳамонода подписатсия кунед лайк монед комментария монед хулоса ҳаматонда барори кор барори бозӣ ана дӯсто канали спонсорро бинед инами кадомеро ки дар экран дидесте спонсоррои ҳамин дафъаи моянд бо як бор дига мегӯям барое ки одамо мегӯяд кира подписатсия кунем чӣ кор кунем ҳамин ссилкаи ҳамин канало дар комментария ҳаста 88 бор гуфтаистам будроен ай ссилка ҳар якшида подписатсия кунед агар қим боша шумо да дрое кадомеда ма подписатсияем ҳамода подписатсия кунед тамом дигар ягон кори қим нест хай то видеои оянда